Шербачаҳои ТикТок, лайкҳоро бизанем, бародаро. 50 та айфоно гизала гизала овардагим. Айфон 15 Pro Max овардагим, арзон досем, бародар. Айфон 15 Pro Max, айфон 14 Pro Max овардагим, айфон 13 Pro Max овардагим. Бародаре ки ай шаҳри Душанбе, ай шаҳри Ваҳдат, ай шаҳри Кӯлоб, ай Данғара, масалан, айраҳои дур занг мезанед, шумо телефон метавонед, болои шутун метавонед, бародаро. Алишида фақат магазини шаҳри Қурғонтепа, магазини акай Спон мен алиш болои шутун ай пеш, бародаро, гап. Шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Баҳор, магазини акай Спон, бародаро. Бародарои ТикТок, лайкҳоро бизанед, видеои нав нав мекунем, шумо дамия ай ҳаматон, бародаро, бениҳоят миннатдорем, ки қадастгирӣ мекунем. Бародаро, раҳмати калон. Бародарои ТикТок, кадом ай ТикТок меям, я арзон мекунем, метам шумо. Шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Баҳор, магазини акай Спон. Бародарои ТикТок, лайкҳоро бизанед, видеои нав нав мекунем, ҳаматон мия. Бародарои ТикТок, Ютуб канали хидмай. Дар Ютуб ба ҳарфҳои тоҷикӣ телефон тиҷе бизанед, бародаро. Дар Ютуб ба ҳарфҳои тоҷикӣ телефон тиҷе, Ютубдам канали хидмай, телефон тиҷе ба ҳарфҳои тоҷикӣ бизанед, Ютубдам лайкҳоро бизанед, видеои нав нав мекунем, паҳм шавем видеои, бародаро. Кадом мақсад ай нарх нои телефоно бохабар шава, лайкҳоро бизанед, ки бародари тоҷики хидмат ай нарх нои телефоно бохабар шава. Телефон алиш болои шутум, любой кора мекунем, бародаро. Шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Баҳор, магазини акаи Сепона. Бародарои ТикТок, лайкҳоро бизанед, ки видеои мо паҳн шава. Хел, бародаро, ай нарх нои телефоно бохабар шава. Дар паноҳи Худо бошед. Шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Баҳор, магазини акаи Сепона, бозори Фаровонам, бародаро. Точка дорам, ҷа шогирдо май. Мақсад, чун пеш хидмат алиш болои хид мекунем, бародаро. Дар паноҳи Худо бошед.